бо муҳимтарин хабаргузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. бо гарм шудани ҳаво сатҳи дарёи Зарафшон баланд мешавад ва хавфи рахна шудани соҳилҳо, заминҳо ва иншооти гуногун ба вуҷуд меояд. бо мақсади мустаҳкам кардани соҳилҳо ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои нав тадбирҳои зарурӣ амалӣ мекарданд. кишоварзӣ дар шароити кишварҳое чун Тоҷикистон бахши муҳими иқтисодиёт ва таъминкунандаи зиндагии шоистаи сокинон аст. бо таваҷҷӯҳ ба ин паҳлӯи масъала барои дастгирии соҳа ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чораву тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. соли 2022 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳри Панҷакент дар масоҳати 2165 гектар шолӣ кишт гардида, аз он 14696 тонна ҳосил ба даст овардаанд. тибқи маълумот ҳосилнокӣ аз ҳар як гектар 65 центнериро ташкил медиҳад. соли равон бошад, хоҷагидорон нақша доранд ки заминҳои навро ба гардиши кишоварзӣ ворид намуда, майдони кишти шолиро 150 гектар зиёд намоянд. истифодаи босамари замин ва ба гардиши кишоварзӣ баргардонидани заминҳои партову санглох ба он боис мегардад ки дар баробари иҷро шудани дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти самаранок истифода шудани замин, инчунин ба боло бурдани иқтидори содиротии мамлакат низ замина гузорад. тадбири мазкур дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бахусус дар шаҳри Панҷакент бо маром идома дошта, саҳмдорони хоҷагиҳо ва соҳибкорону сокинон дар заминҳои назди соҳилӣ талош мекунанд бо таҳким бахшидани соҳил майдони шолизорро зиёд намоянд. шуғли асосии сокинони 11 деҳаи ҷамоати деҳоти Хурмӣ асосан шоликорӣ буда, даромаднокии зиндагонияшон низ аз ин ҳисоб мебошад. ҳамасола деҳқонон дар 500 гектар навъҳои девзира, авангард, панҷрӯд ва умуман 10 навъи шолиро кишт менамоянду ҳам рӯзгори хеш ва ҳам бозорҳои кишварро бо биринҷи аълосифат таъмин месозанд. имсол бо дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент заминҳои назди соҳилии дарёи Зарафшонро барои минбаъд ба шолизор табдил додан корҳои омодасозӣ идома дорад. айни замон бо мустаҳкам кардани соҳил дар ин мавзеъ беш аз 136 гектар шолӣ кишт гардидааст ки 24 гектари он аз ҳисоби заминҳои нав мебошад. ҳифзи муҳити зист зиёда аз 250 гектар замини ғайри кишоварзӣ ба ҳолати ба гардиши кишоварзӣ дохил карда истодааст. мана имрӯз ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакент зиёда аз 50 гектар замин ки қариб 4 сол бозо тамоми ҳамин одамои ҷамоати деҳоти Хурмӣ ба гардиши кишоварзӣ дохил карданд, имрӯз истифода бурда истоданд ва аз вай поён деҳаҳои Чангол, Чӯбот ва ҳавза ки заминҳои ғайри кишоварзӣ буд ки соҳили дарёи Зарафшон одамо ози ба гардиши кишоварзӣ дохил карданд, истифода бурданд заминҳои хоҷагии ҷангал ва дигар соҳибкорон. мана зиёда аз 1 километр барои мустаҳкам кардани дамба саҳми ҳифзи муҳити зист ва хоҷагии ҷангал хело калон мебошад. дар маҷмӯъ то имрӯз дар ҳудуди шаҳру деҳоти Панҷакент 510 гектар шолӣ кишт шуда, дар ҳамин замина тадбирҳои таҳкимбахшии соҳил ва омодасозии заминҳо вусъат дорад. техникаҳои соҳавӣ барои омодасозии порчаҳои нави заминҳо ба кор ҷалб гардидаанд. аксари деҳаҳои ҷамоати деҳоти лоиқ Шералӣ низ дар соҳили дарёи Зарафшон воқеъ буда, сокинони инҷо низ ба шоликорӣ рағбати беш доранд. заминҳои соҳилии дарё чандин сол мешавад ки бекор хобидаву аз истифода дур мондаанд. дар доираи дастгириҳои давлатӣ ва шарикии давлат бо бахши хусусӣ, имсол соҳибкори маҳаллӣ Ҳоҷи Мурод Меҳрбахш талош дорад ин заминҳоро ба гардиши кишоварзӣ ворид намуда, бо ин васила ба рушди кишоварзии мамлакат саҳм гузорад. дар даври аввал мо имкон дорем ки беш аз 50 гектар заминҳоро ба гардиши кишоварзӣ дарорем. айни замон ки сатҳи дарёи Зарафшон паст асту имкони кор кардан мавҷуд аст, дар се мавзеъ Ғусар, Шашқад ва Марғедар
با جلب 15 تکنیکا و 30 نفر کارگر آماده سازی زمین ها برای کشتی شالی ادامه دارد. طبق معلومات در این موضع 180 گکتار زمین مرحله به مرحله باید به گردش وارد کرده شود. در مرحله اول صاحبکار نیت دارد 50 گکتار زمین را برای کشتی شالی آماده نماید. در حالی به گردش آماده شدن زمین های نو باز ده نفر با شغل فرا گرفته می شوند. ساحل مستحکم کنی وسیله اساسی امین ماندن از شستشوی زمین ها دانسته می شود. برای مستحکم سازی ساحلی دریا صاحبکار کارگاه استحصال سد محافظوی با استفاده از آهن و بتون تشکیل نموده است که در یک روز 30 عدد سدهای 1.5 کوبه استحصال می کند. این کارخانه نیز سببی با جای کار تامین شدن باز چند نفری دیگر گردیده است. برای مستحکم کردن ساحل دریای زرافشان ما همه روزه 3 تا سد سنگ بتونی ریخته شده‌ایم. در اینجا 30 نفر کارگر محلی به جای کار تامین است. در ساحل زرافشان همگی 4 منطقه است. ما آنها را برای ساحل مستحکم کنی کارها رفته شده است. نقشه داریم که تا بلند شدن سطح دریای زرافشان همه کارهای ساحل مستحکم کنی را انجام دهیم. شرکت نوری صفا که رهبریش را حاجی مراد مهروش به عهده دارد در آینده نقشه دارد در ساحل دریای زرافشان حفظهای ماهی پروری را نیز تشکیل نماید. امروزها راهی که به موضع بنیاد حفظهای ماهی پروری میبرد موردی بنیاد قرار داده شده است. خواجگیداران و ساکنان شهر تلاش می نمایند با تطبیق نقشه های خود در سمت رشد انفراستراکچور کشاورزی و بلند برداشتن سطح کار و زندگی سهم گذارند. فرهادی رحمت، شهری پنجکن، برای برنامه اخبار. دسته ورزشکاران جمهوری تاجیکستان در مسابقه بین المللی که در شهر سمرقند جمهوری ازبکستان برگزار گردید به دریافت جایهای نمایان مشرف گردیدند. در شهر بوستانی سمرقند مسابقه بین المللی اوید با کاراته برگزار گردید که از جمهوری تاجیکستان گروه نورسان و کلانساران در هیئت 10 نفر شرکت ورزیده به دریافت جایهای نمایان سزاوار گردیدند. در این باره دیرکتور مکتب ورزشی شهر پنجکن اولوغبек بابامولویف به ما چنین اطلاع داد. من بابامولویف اولوغبек دیرکتور مکتب ورزشی شهر پنجکن میباشم. امروز 10 نفر ورزشکاران که از جمهوری ازبکستان از شهر پنجکن گذار میکردند ما اینها رو رفته پیشواز گرفتیم که در نمود کاراته بوکسینگ تای 3 نفر جای یکم رو گرفت و 5 نفر جای دوم رو اشغال کردند که این باعث افتخار است. مورد ذکر است که یکی از غالبان جای اول این مسابقه بین المللی مصور رحیموف می باشد. او تاکید نمود که در این مسابقه با یک افتخار شرکت ورزیده به دریافت جای نمایان سزاوار شدم. من رحیموف مصور در روز 20 مای در شهر سمرقند مسابقه بین المللی در وزن 30 کیلو برآمد کردم و سزاوار جای یکم گرفتم. واقعا اشتراک دسته‌های ورزشی جمهوری تاجیکستان و پنجکن بوستان در مسابقه‌های بین المللی برای رشد ورزش همه‌طرفه مساعدت می‌کند و غالبان این مسابقه‌ها همیشه افتخار تاجیکستان بوده پرچم دولتی ما را در این مسابقه‌ها بلند می‌بردارند. از دور جمهوری المپیادای فنی برای دانشجویان مؤسسه‌های تعلیمی کسبی 3 نفر دانشجویان کالج طبی شهر پنجکن با غالبیت برگشتند. ادامه این موضوع در گزارش همکاران ما. با تشبوس وزارت معارف و علمی جمهوری تاجیکستان در کالج طبی به نام دوای شهر بختر دوره جمهوری المپیادای فنی برای دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی از فن‌های طبیعت شناسی و ریاضی برگزار گردید.
дар он 201 нафар донишҷӯён аз 46 коллеҷҳои шаҳру навоҳии кишвар иштирок намуданд. аз шаҳри Панҷакент бошад 5 нафар донишҷӯёни муассисаи давлатии коллеҷи тиббӣ иштирок намуда 3 нафари онҳо бо ғолибият баргаштанд ки аз инҳо Хушнуда Абдусаломова сазовори ҷойи аввал, Шабнам Исоқова сазовори ҷойи дуввум ва Ҷонона Шарифбоева бошад сазовори ҷойи сеюм гардиданд. Зубайдулло Яҳёев, омӯзгори коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент, аз ин муваффақияти донишҷӯён ифтихор доштаву барои зиёд гардидани сафи онҳо боз ҳам талошҳои худро дариғ надоштанашро чунин баён намуд. дар асоси нақша чорабинии Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба солҳои 2020-2040 рушди фанниҳои табиатшиносӣ имрӯз дар коллеҷи тиббии хусусии Даво олимпиадаи фаннӣ баргузор мегардад. аз ҳисоби коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент 5 нафар донишҷӯи коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент аз фаннои биология, химия, физика, математика ва технология информатсия маърифӣ мекунанд. баргузор намудани чунин озмунҳо дар баланд бардоштани дониши донишҷӯён мусоидат мекарда бошад. дар баланд бардоштани дониши донишҷӯён нақши озмунҳо, маҳфилҳо, инчунин олимпиадо зиёд карда шавад. донишҷӯёни болаёқату собитро дарёфт карда мешавад. дарсҳо ба тариқи амалияи назарӣ гузаронида мешавад. инчунин мо бештар ба маҳфилҳою озмунҳою диққат медиҳем, чунки дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 4 озмун гузаронида мешаванд. ҳавансола озмуни илмфурӯғи маърифат, фурӯғи суби доноӣ, Тоҷикистон ватани азизи ман ва тоҷикон дар оини таърих. мисол ҳамасола мо моҳи апрел майро дар коллеҷи тиббӣ аз ҳамин фанно санҷиш мегузорем ва донишҷӯи боистеъдодро ба ҳамин олимпиаду ҳамин чорабино равона мекунем. хусусан ман имрӯз ки донишҷӯимон иштирок мекунам, пага натиҷаи донишҳои онҳо аниқ мешавад. мақсад иштирок кардан дар инҷа донишҷӯён мебинем бо дигар донишҷӯи 7 минтақаи Тоҷикистон шинос мешаванд. байни онҳо дӯстӣ пайдо мешавад, якдилӣ, якмаромӣ, асоси мисол якпорчагии Тоҷикистон муайян карда мешавад. ва мо бигзор Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон теъдоди чунин озмунҳоро зиёд кунад, то ин ки донишҷӯ байни якдигар як фазои озоди алоқамандӣ муттаҳиди онҳо пайдо шавад. ман имрӯз пагон мисол мерам сайру саёҳат мекунам, омода аз таърихи гузашта мисол шаҳри Бохтар донишҷӯи Панҷакент шинос мешаванд. бо мисол Хуҷанд мерам ҳама миқдори олимпиадо дар 4 минтақаи Тоҷикистон зиёд карда шавад. маврид ба ёдоварист ки аз миёни коллеҷҳои ҷумҳурӣ дар ин озмун муассисаи давлатии коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент ҳамчун коллеҷи беҳтарин донисташуда он сазовори ҷойи дуюм гардид. коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент баҳри омода намудани кадрҳои соҳиб маълумоти тиббӣ яке аз беҳтарин коллеҷҳо дар кишвар буда ҳамасола он зиёда аз садҳо кадр омодавӣ намояд. чӣ тавре донишҷӯён изҳор медоранд ташкили чунин озмуну олимпиадаҳо на танҳо баҳри санҷиши дониш малакаи онҳо буда ин барои дӯстиву рафоқати ҷавонони мамлакат замина мегузорад. донишҷӯён ва омӯзгорони коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент боз ҳам талош менамоянд то бештар дар озмунҳову олимпиадаҳо ширкат намуда на танҳо дар ҳудуди кишвар балки дар озмунҳои берун аз кишвар иштирок намуда бо муваффақият ба ватан баргарданд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Исмоилҷон Холов. ширкати ватании рахш такси 33 дар шаҳри Панҷакент аксияи наврӯзиро ҷамъбаст намуд ва муштариёни фаъолро бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ намуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. сол ба сол барои беҳбуд бахшидани вазъи хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ ҳукумати шаҳри Панҷакент корҳои муҳимеро ба сомон расонида истодааст. аз ҷумла тӯли солҳои охир фаъолияти ширкатҳои таксиронӣ дар шаҳри Панҷакент ба роҳ монда шудааст ки ҳамарӯза ба сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент хидмат мерасонанд. аз ҷумла ширкати рахш таксӣ бо беҳбуд бахшидани сатҳи хизматрасониҳои худ шумораи зиёди мизоҷони худро дар ҳудуди шаҳру деҳоти Панҷакент пайдо намуда ҳамарӯза ба меҳмонону мусофирони шаҳру деҳоти Панҷакент хидмат мерасонад. яке аз шартҳои муҳими пешрафти фаъолияти ширкати рахш таксӣ ин ҳавасманд намудани мизоҷонаш мебошад. бинобар ин аз санаи 12 январ то санаи 9 майи соли 2023 бо мақсади дилгарм намудани мизоҷонаш ба хизматрасониҳои ширкати рахш таксӣ озмуни бурднокро дар байни муштариёнаш роҳандозӣ намуд. мизоҷоне ки бештар дар муддати 4 моҳ аз хизматрасониҳои ширкати рахш таксӣ истифода карданд соҳиби тӯҳфаҳои хотиравӣ шуданд.
роҳбарият ва аҳли кормандони ширкати рахш таксӣ тӯҳфаҳои бурднамудаи мизоҷонашонро ба манзили зисташон дастрас намуданд. зимни тӯҳфасупорӣ бобати ташкили ин иқдоми ширкати рахш таксӣ муштариён андешаҳояшонро чунин иброз доштанд. раҳмат ки хеле ин озмунро ташкил кардину мана миннатдори худро ба мафтунҷон мерасонем. раҳмати калон ба рахш таксӣ ки кори моҳонро осон кард. дар 3 дақиқа пешоб мебиёд, моҳон аз ягон кор дер намемонем, ҳама чиз ҳама вақт пеш мерад. ҳамин ба раҳмати калон ба ташкилкунандагон падаркаҳо ба. дар суҳбат роҳбарияти ширкати рахш таксӣ низ миннатдориашро ба муштариёни ширкати рахш таксӣ ҷиҳати дастгирияшон баён намуда иттилоъ дод ки дар оянда низ чунин озмунҳо ба роҳ монда мешавад. маъмурият ва кулли омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 шаҳри Панҷакент ба омӯзгорони муассиса Сурайё Саидова ва Моҳчеҳра Саидова нисбати даргузашти бародарашон Аҳмадҷон Маҳмудов андӯҳгин буда ба аҳли оила ва фарзандону пайвандон изҳори ҳамдардӣ баён менамоянд. маъмурият ва кулли омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 шаҳри Панҷакент ба омӯзгори муассиса Шафоат Қурбонова бинобар вафоти фарзандаш омӯзгори ҷавони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 Ахмедова Фарангиз андӯҳгин буда ба аҳли оилаи марҳум сабри ҷамил мехоҳанд. тамошобинони гиромӣ, ҳоло бошад ба як эълон мутаваҷҷеҳ бошед. муроҷиатномаи маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Панҷакент ба кулли шаҳрвандони шаҳру деҳоти Панҷакент бо фаро расидани фасли гармо ва зиёд шудани талаботи организм ба нӯшокиҳои ташнашикан, яхмоз ва дигар маҳсулотҳои ғизоии гуногун афзун мегардад. мутаассифона дар баъзе нуқтаҳои хизматрасонӣ, мағозаҳо ва дигар ҷойҳои ғайримуқаррарӣ зери офтоб маҳсулотҳои бесифат, бе маълумотнома, яъне тамға коғаз, бе нишондоди мӯҳлати истеъмолӣ ба фурӯш гузошта мешавад ки боиси сар задани бемориҳои сироятӣ ва заҳрулудшавии аҳолӣ гардида метавонад. аз ҳамаи шаҳрвандони шаҳру деҳоти Панҷакент эҳтиромона хоҳиш менамоем ки маҳсулотҳои ғизоӣ алалхусус нӯшокиҳои ташнашикан, маҳсулотҳои қаннодии кремдор, маҳсулотҳои ширӣ, яхмоз, ҳасибҳои гуногун, консерваҳои худсохти хонагӣ ва дигар маҳсулотҳое ки бе сертификати сифат, тамға коғаз ва мӯҳлати истеъмолияшон гузашта дар фурӯшгоҳҳо, кӯчаву дигар ҷойҳои ғайримуқаррарӣ ба фурӯш гузоштанд, харидорӣ ва истеъмол нанамоянд. ғайр аз ин, барои паст кардани хавфи гирифторӣ ба бемориҳои тавассути оби ошомиданӣ интиқолёбанда бояд кӯдаконро беназорат нагузоред. ба кӯдакон фақат оби ҷӯшонидашуда диҳед. оби дар шароити хона бояд безарар гардонида шавад, яъне ҷӯшонида шавад. ҳар як оила оби нӯшокиро дар хона дуруст нигоҳ дорад, яъне болои зарфҳои об нигоҳдорӣ пӯшида бошад. ҳар як оила манбаи обтаъминкуниро аз ифлосиҳо тоза нигоҳ дорад. саломатии шумо дар дасти худи шумост. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии Пайғом. То барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.